Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Ҳозир якчанд новинка омадагиай хостум барои шумо нишон диҳам. И бамбукай бинед, бе вай пӯшида мешава, бе чихол пӯшида мешаваша. Ваяй ранги шифонкон бахт метова. Нигоҳ куне, чақай аҷоиб принташ. Як либосаш 200 чанд буд? 230 сомон. Як либосаш 230 сомон. Бинед. Аҷоиб бод. Ҳозир то охири видеоро тамошо кунед. Бисёр гулои нав омадагиай, ҳам паплин, ҳам гирбишин. Баъд бо вайро нишон метиҳам. Тамошобинони азиз, ана ина муд дубайская я? Дубайский якум сорташ. Дубайский паплини якум сорта бинед, чихе хе гули хушрӯ. Бо сангошон ку тамоман аҷоиб бод. Ду намуд будай, ду размер санг задагиай. Ҳамидед. И як либосаш чанд? Як либосаш 180 сом. 180 сомон анаи касе ки опт мегира бо арзон мешава. Агар бисёртар гиранд арзон кадан. Ино бо арзон мешаванд. Размер 10. Ҳа. Қолаби хабилёни якум сорт, як размер 6. Иҷа ҳам санги майда задагиай, ҳам санги калон дӯстони азиз. Ҳозир бо ҳам хеле фикр карда бировардагиан. Бовар кунед, аҷоиб паплина мекушоя. Ҳам хеле хушрӯ. Ина. Санги калон дар бари санги майда ҳай. Фикр мекунем ки 3D я? ҳамеша зинда борем. Не. Ҳозир бо дигар чизошо нишон метаҳем. То охири видеоро бинед. Хеле бисёр задагиай. Ҳа. Ана ин ҳамуд. Размери 10 қати задагиай. Ин сангам бекасам хушрӯай, санги тозаҳай. Ава баландтара гап зане. Ки ба фикрам овоз наомадест дар видеода. Инаш як либосаш 170 сомон. Ана ин намудаш ҳаста 170 сомон. И дизайношон медонед, сангошон ду намудиян. На хамелеон. Ида фақат хамелеон ая? Фақат хамелеон сорт. Ҳа, ду намуд не фақат хамелеон ай сангаш. Чӣ хеле медонед, санги хамелеон қиматтарак ай дигар сангода. Баъд худаш паплин якум сорт ай. Ҳозир ҳамин дубайскиё якум сорту дуюм сорт доранд. Ин намудош якум сортошон ай. 170 сомон як либос ай, бо арзон мешава. Ина марҳамат. Агар дар кор бошад, гап занед. Дубайскиё 150 сомон аям, 140 сомон аям дизайнерски ҳаст дӯстони азиз. Ҳозир шава агар ма бо видео мекунам, якта мепартом дар бораи ами дубайскиё 140-150 сомона. Вале ваёшон сангошон дигар хелай, хичонам фарқ мекунанд. Анаи бо намхе ваяй. Дизайни сангчоям хеле гилча намедонам омадестай, на омадестай видеода. Ҳозир ай наздик бо хушрӯтар нишон дидим. Иш чандай? Дубайский паплина 230 сомон буда як либосаш, ки дар ҳақиқат ҳам бинед, материалшам хушрӯ, дизайншам фасонай. Хулоса аҷоибот фасон. Диде? Ина марҳамат, анами санга дар и паплин бинед. Дар и бо хушрӯтар дизайниш метобад. И чандай? 230 сомон ай, як либосаш. Ана мана хеле санги хамелеон ай бо. Дидед чӣ хушрӯ. Ду намуд доштай диде? Ду намуд санг. 200 сомон ай. Ина агар санги хамелеон янам хеле нусхаи минус плюс форатона нависед 200 сомон як либосаш. Ана и дизайни бабочка бошад 200 сомон. Якамтар корш қиинтарак ай. Кори дастӣ дора? Дастӣ дора, ҷаду размер санг рафтеста. Камтар қимат мезанаша. Хорошо. Бо дигаршан нишон диҳед. Ана паласатире. На паплини сиёҳ, заминаш сиёҳ, касе ки нағз мебина, ин нусхаҳои туркӣ будиян. Дар нусхаи туркӣ будай ҳам хеле паплина. И худаш доингай? Доингай. Ай иш бо чӣ хеле хушрӯ рангаш ҷинсовка. Бо бирӯзоли дора. Ҳозир Ина. зоиша ростига тамом кардем. Ҳастаю сангзадагиш нестига. Нана бини. Ду намуд. Инош чанда? Ино 190 сомон ҷои шудаш. 190 сомон ҷои шидаш будай. Дидед? Бо и дизайнер дора. Дизайнершам ҳозир вашта тамом шуд, пага бо як шава нишон метиҳем. Дизайнерш 150 сомон ай. Фаҳмо. Яке шава пагома омада бо дизайнерскиёша нишон метиҳем. 150 сомон будай. Агар санги дизайнша гире, ҳами гилошта санг доштагиёра. Ана ин намуд чандай? Хушрӯ.
220 сомон. дӯстони азиз медонед ранги шолкои ваяй нусхаш шолкои 950 ё 1000 сомонаяй ина ду ранг доштаай и паплини дубайский чанд гуфтед нархша 220 сомон амхе нусхои бабочка кати беҳад фасон Ино доранд бо санги плюс минус 200 сомон. сангои плюс минус оно дизайнои навхали агар дар кор бошад ваш инамуд санго инамудош 200 сомон. бабочка маъқул бошад 230 сомон ва ёш 200 сомон ҳамаш арзон мешаванд мо доставка дорем ҳам дар тоҷикистон ва ҳам дар ҳамаи шаҳрҳои русия нависе дар WhatsApp бо мефаҳмонам Ирам чи дорад? Плюс минус дорад 200 сомон. Хушрӯиш 220 охираш. ана 220 сомон ва ёшу ям дубайске ха хушрӯ молоим 220 сомон як либосош 230 сомон. Ин бо дубайскиш бо материалиш дигартарай, бо материали хубтарай нисбати. 230 сомон 230 сомон. глош фасон ами ваяш бинед принти ам паплин беҳад хушрӯ нусхаш Бо материалш ҳам нағзай. Сифаташ хеле ази плюс минус надоред дорем. санги плюс минус шагире 200 сомон и хе санги бабочкаш 230 сомон ҳами паплиное ки ҳозир ман нишон додам тоза якум сортошонан хеле гуфтам ҳозир бо 150 сомона агар дошта бошед як бора нишон тием дубайский дизайнои 150 сомона дӯстони азиз ҳастай хеле гуфтам але ва ё сангошон ина марҳамат 140 сомона. ана 140 сомона дубайский ино ака чизаш фарқ мекунанд нархаш аз рӯи чиш сифати бо дигартар будай але дубайский ҳамина Ман 180 гуфтам. Ин якум сортш. иш дуюм сорта ҳаминам хушрӯ ина каседа дар кор боша 140 сомонаш ҳастай дизайнерскиёра ана инош чанд сомона ана инамуда бо 150 сомонаҳош ҳастай дубайскан ҳамашон аминоям хушрӯанд ина марҳамат 150 ҳозир ман нишон медиҳам шумода ин 150 ина беҳад хушрӯай якум сорчай нағзай сифаташ хубай не ин ранг дорад ин нағзай ман энгили нисқаи туркӣ гуфтам шумода ҷа як донаш ина будай ям 150 ая 50 ай дигар рангош ҳозир инам яктай гуфтам ранги сиёҳш мебиёяд дигар рангора ҳозир ман нишон дода будам 150 мене чихе хушрӯ нусхаи туркӣ ду хел ранг санзадаги беҳад фасон бо ягон вайша нишон тие ака 180 сомонаша кани ино ҳамаш 150 сомона ина марҳамат ҳамаи ҳамин паплинои дизайн 150 сомона дубайский а оне ки ҳози саршавии видеода буд ду сета дизайнерский ва ё ҳам сифаташ дигарай материалаш ҳам сангошон ба пурагӣ фарқ мекунанд хеле ва хеле зиёдаи сангошон чанд намуд ва сангои хамелеон чихеле медонед хамелеон қиматтаракай хулоса ҳами хел ана инаш бошад лёная ипек будай ипек шакл чияй пахтай тоза ина иш ипек пахта иш чандай 200 сомон ҷоишуча 200 сомон амхе сангои плюс минус кати будай дӯстони азиз сабуки ҳастаги инаме як 5 та хели гирен як то хели мешавад беҳад хушрӯ сабукак ҳангоми шуштан рангиш намерафта боша ака ушава намедонам боринавая намедонам хулоса дӯстони азиз бо ҳамин видеора ҷамъ баст мекунем агар барои шумо дар кор боша кадомеш ки дар кор боша нависед мо доставка дорем рақамои мо дар рӯи экран ҳаст WhatsApp-да ҳам дар Русия доставка аст ҳам дар дохили Тоҷикистон боқӣ саломат бошед хайр